имрӯз дар бораи доставка гап мезанем ва мо чӣ хел тавассути почта Россия шумо телефонтон равон мекунем. Подробни ҳамаша дар давоми видео мефаҳмем. Салому алайкум дӯстон, рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Имрӯза меҳмони телефонои шумо бо Умедҷон дар канали Умедҷон Техноблог. Раҳмат калом ба бародарое ки дар канал обуна шуда буданд ва аллакай канали нави Умедҷон Техноблог уже 1000 нафар гузаштанд. Раҳмат калом ба ҳар яктаи шумое ки мақсад дастгирӣ кардесен ва аудиторияи мо зиёд рафтестай. Ва имрӯза бошад темаи мо, яъне ки мавзӯи мо дар бораи доставка мешавад ки чӣ қадр ки хабар дорем, чӣ қадр ки бисёриятон ҳамат медонем, дар территорияи Россия, дар территорияи Россия қариб ки 3 миллион зиёд мардуми тоҷик зиндагӣ мекунанд ва ба муҳоҷирӣ ба мисл омадаганд. Ва именно агар ки дар шаҳри Москва ҳисоби оне ки мисол магазини мо дар шаҳри Москва ҷойгирай, дар метро Бутырская, торговый центр Зеленый. Бисёри бародаро метавонанд ки мисол примерно агар бигем 1 миллион дар Москва бошад, аммо мисол якчанд фоиз метавонанд ки магазин биёянд ва 2 миллион зиёдтар бародарое ки уже дар дигар шаҳрҳои Россия қарор доранд, дар Питер, Екатеринбург, Казан, Хабаровск, Баъджаста, Южный, Сахалин, и тараф да гап занем агар шаҳрҳо бисёранд. Рости кадомеша ки мисол дар сар омад ҳамошама шумо номбар карда гуфтум, дар ҳама шаҳрҳо ҳастанд. ва бародарои тоҷик заказ мекунанд телефона, чӣ хел равон карданам гуфтанд ки ман дар нишон бутем. Воз боша ман шумо нишон метем ки ман именно чӣ хел тавассути почта Россия телефонро шумо да равон мекунам. Ба диққат видеоро то охира тамошо кунед. Хоб мақсади ҳамин видеоро кардаи ман дар чие? Ҳозир ман ду таша гаптон мезанам. Якумш бародарои азиз, ҳамеа ки бисёриятон нарх навои ма телефонро медонед дар территорияи районтон чӣ хелай. Барое ки як бародар омад занг зад гуфт ки Умедҷон салому алайкум, хубе саломатӣ наста аҳволпурсӣ кардем. Гуфт Умедҷон гуфт нарх навои телефоное ки мисол дар магазини худат ҳастай, додар гуфт дар территорияи мо ҳамун телефоно гуфт 2000 минимум 2000 зиёд қиматай гуфт. Пример гуфт як телефони A14 ҳам вақт гуфта будем. A14 гуфт нархш дар магазини мо ҳам вақт 4500 рубл буд. ва гуфт ки Умедҷон додар гуфт ҳамин телефон дар магазини дар территорияи мо дар райони мо 17000 рубл места. гуфт чем ае ки мо зи даиҷа бигиримуш бая 2500 қимат қати хубтараш ахира заказ кинам ба почта Россия ма дар равон кунӣ тезтар ва хубтар получаш мекунам ва айодан бовар но гирифтестан гуфт якумуш ва арзон гирифтестан гуфт и конечно гуфт мада пирусай махрсанашим гуфтум гап неста яка худат ки заказ ки иншалло равон мекунем ва чанд бардор дар равон кардагем оз дар давоми видео нишонтон метем ки мисол ма қариб ки як сол зиёд мешавад ки ба почта Россия сар кор мегирам ва бардор дар равон мекунам. Соли аввали соли 2022 уже 23 буд шесте ва ма гапа фаҳмидам бу чанд баробар чанд қавал гӯш гирифтум гуфт гапо бо хурсанд шудем ки масалан хе бардоро реально ҳастанд ки масалан ай дигар ҷо истода бовар карда заказ мекунанд ва ҳам ҳисоби боваришон ва ҳам ҳисоби масалан нархи мо дастрас буданшон. Гуфтум гап неста бародари азиз. Баъд равон кардам чандта телефонам бародарда ва ини дута телефони дига бошад чӣ қадр ки дестен ай дута бародарай иш ай тарафи Казан заказ кардага ай телефона тарафи Казан ва иш тарафи город Волоколамская Русия ай ҳамон шаҳр заказ кардага дар давоми видео афармид мекунам поли мебинед ша. Агар ки шумо ҳам заказ кардан хоҳед телефонора фарқ надорад телефон мошинка массажёр планшет чизе ки бошад дар кортон бошад заказ кинед агар ки коробкаода упаковка карда равонтон мекунем ва шумо ай наздикии хонатон қабулш мекунед ай почта Россия. Почта Россия дар территорияи Россия зиёдаи ҳазорҳо масалан зиёдаи 50000 ба фикрам филиал дорад ки пункт выдачи ки дар ҳама шаҳри дар ҳама угли бигем ки Россия ҳамо пункт выдачи ҳаст. Моҷин дар наздикии кӯчатон шояд дар наздикии кӯчаи шумо ҳамин пункт выдачи бошад. Амра просто я бор дар интернет занед мебурад индексшон равон мекунед ному насабтон равон мекунед ва номерои телефонтон равон мекунед всё мо айҷа уже телефони шумо равон мекунем ва ҳамаи нархи доставкаҳо мисол ҳисоби доставка ба ҳама шаҳра фарқ надорад тавассути почта Россия хоб ба курьер Москва то метро бошад 300 рублай. Почта Россия ҳам нархш ҳам 300 рублай ва мо телефонро то наздикии хонатон равон мекунем метавонед ки ба дили пар получат кунед ва агар ки дар ин наздикиҳои Москва бошед ориентири 3 соат 4 соат то 1000 километра агар ки дар радиуси ҳамин бошед мисол Питер Екатеринбург ҳамин шаҳрҳода дар байни 2 рӯз 3 рӯз мерава мераса ва нафарое ки дар тарафҳои Казан тарафҳои Сочи да қарор доранд вай нафарода хато накунед дар байни 5-6 рӯз мераса. Ин чизе ки мақсад ма ай таҷрибаи кори мегем максимум 5 рӯз 6 рӯз мераса 5-6 рӯзи корида ва нафарое ки мисол дуртар да қарор доранд Южин Сахалин Хабаровск ва нафарода дар байни
максимум то 10 рӯза ман ҳаракат мекунам ки ҳарчи барвақта равон кунам шон штои вайрон барвақта получатшон кунам. Телефона шумо меён ай магазин мегирин ё доставка хати мегирин фарқ надорад, ҳамаш яхи телефонан, ҳамаш наванд, запечатанен, 1 сол гарантия дорад. ҳамаша метавонед ки ба тили пул бигирен ва албатта гарантияш хати. Бародарои азиз, доставкаҳоро ҳозир бошад полни информатсияша пур мекунем ва шумода нишон метиҳем амиза. Хоб нигоҳ кунем доставкаҳое ки инҷа шуд шумо дидесен дар ин телефон, як телефон монда мисол як почта Россия ва ини дим почта Россия ки мо мисол равон мекунем бародарода ва чикар ки мебинем ини ҳамаи ҳамиҳо ҳар яктаи ҳами як посилка, яъне ки як одам телефон заказ кардаги мо инҷа равон кардагем мисол. Ина чикар мебинем посилка из Москва. Ай Москва рӯи кардаги ҳамин бародарда ба Екатеринбурга. Инҷа ини сар мешавад мисол ай соли 2022 ай 18 октябр соли 2022 сар кардаги ман почта хати сар кор мегирам ва то ана ҳамин рӯза мисол чикар ки десен тобистон, ноябр, июн ҳамаи ҳамиҳо яктаи посилкаан бародаро ба ай ҳама шаҳрро истода заказ кардагианд. Ва чикар ки мебинем дар инҷа мисол ина последний посилка уже настройка шудагиай Redmi 12. Чикар ки дестен посилка Redmi 12 856 Нижнекамск тарафи Татаристон дай, тарафи Казан дай. Чикар ки медорем мисол ва ҳамин бародаро ҳамин телефона заказ кардаги настройка кардаги мондаги мешавад дигеша. ва ҷаҳати дигеша настройка мекунем шумо просто нишон метиҳем ина бародар қайди дар WhatsApp суҳбат кардагем бародар қайди дар WhatsApp суҳбат кардагем ва чӣ кардем мебинем местоположение ному насабша адресаша парфтагай местоположение парфтагай ба местоположениеша мо индекс постша уфта нишон шудагем ки мисол бародар азиз ҳамин индекс постша шумо гуфта одобрит шудагем гап задагем пула парфтагем пули чека ва ному насабшон қайди номерои телефоншон нависта равон кардагем и всё. Хоб, чикар ки мебинем дар дасти ман телефони Redmi 12 як бародар мо ҳамин телефон заказ кардагай ва 856 тагаш ҳозир бошад ҳамин телефона мегирем упаковка мекунем полни бошад равон мекунем ҳамон бародарда ва нархи телефон бошад дар момент дар магазин мо 13000 рубл сар мешавад и дарши меравад ва дигари бародар мо телефон заказ кардагай Redmi 12 Note 12 Pro Plus ки нархи телефон 856 тагаш нархиш дар магазини мо 856 памятиш қати 32990 рублай. Ҳамин телефонҳоро бошад ҳозир дута телефон заказ кардагай ҳамин рӯзда бегаи рӯзда ҳаминҳоро бошад ҳозир ма шумо видео карда нишон метиҳем. Хоб ина бародари азиз чикар мебинем телефон запечатани гарантийни талони телефон ва телефони дигаримон Redmi Note 12 Pro ина гарантийни талониш қати обши ҳамаш тайёра худо хоҳад ан ки ҳозир коробкашон мекунем телефонҳоро. Хоб дӯстони азиз ина посилкаҳо тайёрай полни ҷобаҷош кардем ана ки мебарем ҳозир худо хоҳад ира дар почта Россия мебарем месупурем шо ва давоми видео полни шумо тамошо кунед ин магазин даем короче ин магазин даем бародаро телефон харида омадаган я чанд нафаршон инҷа бошад авиакасса чикар ки мебинед авиакассир билет куҷода арзон шудеста куҷо бирам ҳозир хубтара вигирния ин ҳозир данима мен билет куҷо бирам вигирна бохтар хуҷанд душанбе трамвой ресторан душанбе бародаро ина билетҳоро нақш фаҳмидена агар ки ай тарафи Москва ай тарафи Россия хона раки бошен ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дестен ин рақамҳода муроҷиат кунед авиакассир ҷавобтон метиҳад ин бародарое ҳастанд ки билетҳоро гирифтагиан ҳамин моҳи декабр даем ба фикр мебинем ин моҳи декабр бародаро гирифтан ина 14 рӯзина бародарое ки билет гирифта рафтагиан ва ин бародаро телефонгирӣ омадагиан истиш короче агар айс омадан вообще капекаям ба фикрам ҳозир бигирам хубоёд баттар ҳамин баъди барои моҳои феврал феврал ҳозир ҳаста уже чанд сум примерно 11200 ан телеграм каналша дар описание мемонам будурен телеграм каналаш дар онҷа нарх навои билетҳо ҳамаш ҳаста. Хоб саломат бошед ман рафтам посилка супурӣ посилка гирифтем ай магазин буромадем ина магазини мо магазини Алфон мо рафтем короче барф майда задестай морам либосаи ғалса пӯчем ки штои касал нашемуфта телефонҳоро гирифтем ина ки худо хоҳад раҳада майда рафтем мо мо дур нестай почта як дукча устар дай ҳозир мерем ҳам почта Россияда месупурем ҳам вақт бисёр ҳолат дар инҷа равон метунам меравад мераса ин почта Россия ва ин почта дар магазин мо наздикай ин выходи метро мебурой 2 минутара ҳай а шуморо онқа дур мешавад онқа дуре намешавад мисол ҳамин через як кӯча почта Россия ҳастай ва ҳам почта Россия отон мерен мегирен ша худо хоҳад лекин Москвара погодаш хунук дар шаҳрҳои шумо чӣ хеле погода хунукай гармай
комментарий нависен. раҳмати калон барои видеотон ҷар тамошо кардагитон. Агар ки нияти заказ кардан дошта бошед тавассути почта Россия метавонед ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дестен рақамҳоро муроҷиат кунед ва мо ҳатман телефонҳои шуморо ё ки закази шуморо ба почта Россия равон мекунем, мерен ай наздикии хонатон поштатонро як посылкатонро получат мекунед. Ва магазини Реалфон ҳамавақт дар хизмати шумо. Дар канал обуна шавед, дар видео лайк монед. То видеои дигар саломат бошед.